با سپارش راهبریت ریاست وزارت کارهای داخلی در ولایت مختار کوهستان بدخشان، مسئولین شعبه بازرسی دولتی اتومبیلی در ولایت در همکاری با کارمندان خدمات نظارت و تنظیم در ساحه نقلیات ولایت آمادگی ترمینال مسافربری واقع در دهه بدورد را مورد سنجش قرار دادند. در وقت مشاهده ها مسئولین معین کردند که اساساً برای مسافرکشانی در ترمینال بدورد ناحیه شغنان автомашинаҳои мусофиркашӣ مرسدس спринтер ба интиқоли одамон машғул мебошанд. мушоҳидаҳо ва таҳлилҳо аз ҷониби масъулин нишон доданд ки на ҳамаи ин автомашинаҳои мусофирбар бо қисмҳои эҳтиётӣ ва салачарҳои зимистона таъмин мебошанд. бояд қайд намуд ки масъулини терминали мусофирбар ба бехатарии мусофирон аҳамияти зарурӣ дода, пеш аз ба хат сайр баромадан ҳаматарафа воситаҳои нақлиёт ва саломатии ронандагонро зери назорат қарор медиҳад. мутаассифона мушоҳидаҳо нишон доданд баъзе аз воситаҳои нақлиёти тамғаи мерседес спринтер бо салачарҳои тобистона ба мусофиркашонӣ машғули кор мебошанд. ман ронандаи автомашини мерседес спринтерам дар ҳамин хатсайр бидур хору кор мекунам. ҳай барои ҳамин гузарондани зимистон ҳамо чи балонои ҳамин зимистонира мондему ҳамаш ба ҳамаш тайёрӣ дида истодем. барои мусофирон шароити хубро муайё намоем. бархе аз ронандагон аз меъёри муқаррар гардидаи ҷои нишаст дар автомашинаҳо мусофиронро савор менамоянд ки ин ба талаботи қонуни бозрасии давлати автомобилӣ ҷавобгӯ намуда дар ҳар лаҳза метавонад омили ба садамаи роҳу нақлиёт дучор омадани онҳо гардад. баъд аз таҳлилу назорат, кормандони шӯъбаи бозрасии давлати автомобилӣ ва назорат дар самти нақлиёт дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон шинаҳои автомашинаҳои мусофиркашонӣ мерседес спринтер ки дар хатсайри номбурда ба интиқоли одамон машғул мебошанд иваз карда шуданд. инчунин аз ҷониби кормандони шӯъбаи бозрасии давлати автомобилӣ риёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон бо масъулини терминали бидурд корҳои фаҳмондадиҳӣ ва пешгирикунанда гузаронида шуданд. бо супориши роҳбарияти вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар ҳамкорӣ бо идораи назорат дар самти нақлиёт имрӯз дар терминали бидур аз самти ноҳияи шиғнон ба шаҳри хорух мусофирбарӣ воситаҳои нақлиёт вобаста карда шуд. бояд қайд намуд ки аз ҷониби кормандони шӯъба ва шӯъбачаҳои бозрасии давлатии автомобилӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилоят оид ба омодагиҳо ба фасли зимистон дар муассисаҳои нигаҳдории роҳҳои автомобилӣ